дарсҳои аз синфҳои 8-ро давом мекунем. Ҷамъ ва тарк касрҳои махраҷҳо ҳар хел аст. Барои ин аввал биёем ба хотир биёрем ададҳоро чӣ кор мекунем вақте махраҷҳо ҳар хел буд. Бо ҳарф агар нависем, масалан А тақсим Б ҷамъ ё тарки С тақсим Д бошад, дар инҷо махраҷҳо ҳар хел аст. Чӣ кор мекунем? Махраҷҳои якхела мекунем. Ба касри якум махраҷи Д-ро медиҳем, ба касри дуюм махраҷи якумро медиҳем, Б-ро медиҳем ва ин мешавад А зарби Д плюси Б зарби С тақсими Б зарби Д буд. Масалан, бо ададҳо агар гирем, 1 тақсими 2 бигзор ҷамъи 4 тақсими 5 бошад. Ба касри якум махраҷи 5-ро медиҳем, ба касри дуюм махраҷи 2-ро медиҳем ва ин мешавад 5 зарби 1 ҷамъи 2 зарби 4 тақсими 10 ва ин мешавад 5 13 тақсими 10. Бо ифодаҳо чӣ хел мешавад? Бигзор 3m масалан тақсими А ҷамъи 2b тақсими С. Чӣ кор мекунем? Махраҷҳо ки ҳар хел ҳастанд, ба якум махраҷи С-ро медиҳем, ба дуюм махраҷи А-ро медиҳем ва ин мешавад дар инҷо 3m 3 зарби m 3 зарби m зарби С ҷамъи агар як бор нависам 2 зарби Б зарби А тақсими А зарби С мешавад. Акнун биёем якчанд саволҳо аз китоб кор кунем. Масалан, дар якташ махраҷ X 4x махраҷҳои баробар мекунем, ба якум 4 медиҳем, ба дуюм 1-ро медиҳем ва ин мешавад 4 ҷамъи 1 тақсими 4x ва ин мешавад 5 тақсими 4x. Дуюмашро ба якум махраҷи Б ба дуюм махраҷи А ин мешавад 2x зарби В минуси y зарби А тақсими А зарби В. Ва махраҷи умумӣ барои сеюмин мисол масалан чӣ аст? m зарби m дорем дар як махраҷ, m квадрат ин чӣ маъно дорад? m зарби m. Ба якум m медиҳем, ба дуюм n медиҳем ва ин мешавад 2x зарби m минуси 3y зарби n тақсими m квадрат n. Камтар як мисоли дигаргун бинем, мушкилтар чӣ мешавад? Акнун инҳоро бояд вай кунем. Махраҷи умумӣ чутонаш мумкин. Биёем аз нав нависем. Махраҷҳо ба қавсҳо ҷудо кунам, ки осонтар дида шавад. Масалан 7y минуси 1 махраҷи аввалро мо чӣ хел навишта метавонем? Умум чӣ дорам? 2y аз қавс берун гирам, 3y ҷамъи 1 мешавад. ҷамъи 5 минуси 3y ва дуюм махраҷро мо ба қавсҳо агар ҷудо кунем 3y минуси 1 3y ҷамъи 1 навишта метавонем. Акнун нигоҳ кунед. Дар ҳар душ 3y ҷамъи 1 дорам. Дар якумаш чӣ надорам ман? 3y минуси 1 надорем. Дар дуюм бошад 2y-ро надорем. Вақте махраҷҳоро баробар кунем, чӣ мешавад? 7y минуси 1 3y минуси 1-ро зарб мекунем. Вақте ду ифода аст, ба қавс гирифтанро фаромӯш накунед. Ҷамъи 2y 5 минуси 3y ва махраҷи умумиро мо чӣ хел навишта метавонем? 3y минуси 1 3y минуси 1 3y ҷамъи 1 зарби 2y навишта метавонем ва суратро агар сода кунем чӣ мешавад? Қавсҳоро вақте ки мекушоем содатар кунем 21y квадрат минуси 3y минуси 7y ҷамъи 1 ҷамъи 10y минуси 6y квадрат ва махраҷро бо як бори дигар барои навиштан махраҷ иваз нашуд. Аммо чӣ мемонад? Сурат чӣ мешавад? Минуси 10y 10y инҳо ихтисор мешаванд. Ҳар се инҳо ихтисор мешаванд. Мо баъд 15y квадрат дорем дар сурат 15y квадрат минуси 1 бахши ҷамъи 1 хати каср. Баъд махраҷи мо иваз нашуд 3y минуси 1 3y ҷамъи 1 зарби 2y. ҷавоби охирини мо ҳамин мешавад.